хуб, нигоҳ кунед, бисёр одамо на самом деле гумон мекунанд ки команда сохтан аст, на реальности команда сохтагиш не, ё банда сохтан аст, ё ки просто коллектив сохтан аст, ё ки як группа одамои ҷамъ кардаги аст ки вообще команда не. Кадом вақт ба шумо ба команда пайдо шудаш мумкин? Команда ин як чизе аст ки сета нишондодаш буданаш дар кор. Якум нишондодаш команда ба шумо ба ҳар як соҳаба одамое буданаш дар кор ки аз шумо 10 баробар доно бошад. Мисол шумо бояд нагӯед чӣ кор кун, бояд вай шумо багӯ чӣ хел кардан дар кор. То есть ҳар як направление ба одамое дар кор аст ки 10 баробар аз шумо доно бошад. Мисол маркетолог 10 баробар донотар аз шумо, логистик 10 баробар донотар аз шумо, бухгалтер соҳаи худаш ба 10 баробар нақстар аз шумо медонад, юрист 10 баробар аз шумо нақстар медонад соҳаи худаша. ҳамон муддат ба ваё шумо ба ёрдам мекунад шумо компания сохтан ба. Агар ки ҳамин одамое ки дар гирди шумо ҳаст аз шумо доно набошаду шумо доимо ваё ба гуфтан гиред ту ин кора кун, ту вай кора кун, он муддат ба компания пеш намера, он муддат шумо команда надоред, он муддат ба шумо просто як гурӯҳ одамои ҷамъ кардаги хабататон ба. Не ки ин та команда не. Команда ин ҳар як одам отдельный мутахассис соҳаи худаш ба профессионал, он что-то приносит ценность в компании.